Zohid polvon. Saidjamol polvon. Ikkalasini ustiga. Sobiq Panji polvonni 1000 somon puli bor. Halol olishadi. Allohu akbar. Hani yoğurda Hala kurtaga usilgan. Kimi mardumi bine ay Kulob, ay Komir, ay O'zbekiston, ay Shovalin mana sher Haydarjon 300 километр мони халқ мурди гӯштини мо шумо мон ҳама тамошо кунанд. Бумрутон ҳама дайма қифо бигардем. Хей, чайни марди диги дар кунда. Эй, гӯшт палвонлари чайни мадад бурояд ки диги мо недием. Ҳамин мардум як кайфият кунанд, ҳама бародаро. Ай ту кам бор. Ин ҷайри хона чи мардум як кайфият мебарад. Ман ой, ман ами яке аз палвонои шинохтаи ҷумҳурӣ, шери нари Хатлонзамин, беҳтарин палвон то ҳоли арқаш заминда надидай, кам кам дидай. Ҳайдар палвони шуғной, ховолин не, шуғной. Ҷои ёди нами нами тумакини хок куҷо шуд. Хушам тиллоие, мана марҳамат беҳтарин палвони ҷумҳурия. Не, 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 не. Анами худут намеши. Kotar. Не, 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 не. Худут зури иду намеши. Рутусёни худу ҷувоб. Не ҳоли бе. Анами де ки меояд? Мо палвонора бародарон. Палвонора мешиносум. Ҳоли аст. Биёед ки дигар. Не, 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 акин весони майда тамом гуфтед. Манами Ҳайдар ре бародарон. Палвони тасодуфан набарояд. Мо мешиносем. Ҳайдарҷон манами хеле чӣ намо. Киян ман эй? Азиз куҷо дай? Азиз! Барои Азиз изи биё. Азиз бо тахаллуси Азизи Сиёҳ, чорни пантера, шери нари Хатлон. Як ҷои гуфтани гап нест палвон. И хеле бугем, мо ҳама хоҳи мардуми ба нанги номуси Бишкек меган. И байни ёди хешторӣ нест. Азиз, чем нағма нако. Ҳая ҷо омде ҳама бародарем. Оташ намега. Хай аку гуфти на устод гуфт ки маҷбур оташ ки розӣ набоша. Ҳақназар ино биёд ду палвон худу бибирад. Ҳақназар хеле чайда майда меояд. Дел пираяд, дел ба ҳоли ман эй маърака холӣ нашава бародаро. Ӯзбекистони дуо гирифт ё не? Ӯзбекистони гирифта сай. Давай. Не, охи вазмои ё ман бумурум. Вазмои ё не, мардум вазмои ё интерес нестай. Э бародар, дар ту ҷонум палвон ха Ҳайдар қити бигай босе буд. Э бародар, худут гӯш кун, маъракаро гуфтем вазмои калон. Ин палвони хуб айде ки амвес ё тамом широки. Мардум ду уже интерес нестай. Мо мардум мегирад. Ана меша. Довар ку гӯя ки айносчи ку ака. Банависа, рисмо палвони шинохтаи не, ами бачаҳо, ами ҷангалду шерам рӯба ё шерам. Ба ами айдурам до метиҳам. Главный устод, главный ёда алнос дар кораш. Устод, ҳамин мо эй, 25 сол ки палвон мени гӯш кун, эй мардум. 25 сол ки мен ака хулосо. Диди палвон, ҳамин палвон пап бойшам пулу наз мебинад, дар тухму ҷону камбағал шав. Ҳамин айнос туғри биёй мегирад. Якумиз палвоно бой нестанд. Ҳамин айнос туғри биёй гирифтан мегирад. Байни Дадахону Нурилло чӣ мемонед? $100 як 500 сума бухча. Ин ҳами хело. Ҳайдар хушбаҳоном шери нари шуғнон шери нари восиягири зад. Ҳалол. Мана шуғнона палвони хел. Ҳайдарҷон хуш омадӣ. Нури дида тоҷи сар. Нурилло ҷон. Дуои ака. Эй, ҳамиёни шерин абдош дуо бите. Байни Дадахону Нурилло $100 як бурси панҷхуро. Ҳол бо мебинам ири мардуми ба нанги номузи яъне агар камтар як ширин кунад, яъне бо трик бо. Акне гӯштини корамуз. Гӯштини корамуз. Нурилло ҷон, дуо кун. Худо ҳартон қуввате. Хай аки ҷура ягам мегум да. Хай даст ҳам буғалти.